ассалому алайкум тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. имрӯз мехоҳам ки як намуд питсае ки ина гӯем питсаи ман, питсаи ҳами канали ман ва чӣ тавре ки ман тайёр мекунам. Рецепташ аз худам ҳаст ва ин рецепте ки ман худам фикр кардагиам, придумат кардагиам ва мехоҳам ки барои шумо низ нишон диҳам. хела и питса ма чандин сол ҳаст ки анами хел питсара мепазам. Барои ман маъқул аст. Барои касоне ки ҳам ин питсара истеъмол кардагиам ягон вақте барои ҳама маъқул шудагӣ аст ва мехостам ки ҳамин рӯз дар каналам ҳамин рецепти питсаи худамаш барои шумоён низ нишон диҳам, қати шумо падилитса кунам ва шояд ки ба касе аҷоиб бошад ва хоҳад ки тайёр кардан хела питсаи ширин мешавад, хел бомаззаи мулоими ҳама тарафа гӯем нағз. ҳоло боша шурӯъ мекунем. барои ин питса чӣ чиз барои мо лозим аст? Лозим аст каме шир, манам хел ним бакал шир, 2 дона тухм, 1 бакали пур орд, ним бакал равған, манам хел камтар намак, дар нуки қошуқ сода мақати уксус гасит мекунам ша, ана 2 дона помидор ва сир ва боз мана калбаса. кадоме калбаса надоранд, намехӯранд. манам хел калбасаи ҳалол ма истифода мекунам. чӣ намуд калбасае боша хай ҳалол, ҳам хел калбасаи ҳалол. ман гоҳ вақт шудагия сосиска ҳам болошта кардагиам ё ки бе калбаса ҳам дига ҳамин ингредиентҳое ки ҳозир ман гуфтам анамино истифода мекунам ва ҳоло шурӯъ мекунем ба тарзи тайёркунияш. мана шурӯъ мекунем аз 2 дона тухм. ман 2 дона тухма мешиканам. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ба венчикамтар инҷа мо каме намак меандозем. манам иқа намак кифоя. ширамона меандозем. мана равған меандозем. мана равған низ анамиқа, яъне ки аз 3/4 меган ку ҳами хел. мана ордамона меандозем ва ҳоло бошад сода меандозем. ман амиқа сода меандозам. ман содара ба уксус месӯзонам. ва ҳамроҳ мекунам. ман амихел мана хамири мо анамихел вай консистенсияи манамихел на чӣ хел гӯям ранги вай билинчикам неу ғавсак мебиёя.
акнун мо ина мепазем. Мана листама пергаментни бумага монда. Каме равған мешакам. Рости ма инаин пергаментни бумагара ма истифода кардаги будам ва боз тарафи чапанаша истифода мекунам барои ки вайрон шудаги нест. Як бор дигар истифода мекунам шак. Ман хел мекунам, ҳеҷ бор наметуна, ягон гап намеша. Мана михели ва акнун маҳсулотмона мерезем. Намихел маҳсулотмона намихел дар пергаментни бумагара камтар равған карда намихел мондам дар дараҷаи 180 мо ина мепазем дар духовка. Мана калбасамона мо мебурем, мана 2 булак мекунам шак. Мада ҳамин 1 булакаш бас. Мана анами қаша истифода мекунаму инаша мемонам. Ана дӯстон, ман аллакай гирифтам листам аз духовка. Ба намихел чӯбча мебинем ки сиёне қоқ, значит пухтагӣ. Ҳозир мо ина мегирем, болошта маҳсулотаро вай мекунем. Як бор ана мехел ҷӣ мекунем, токи пицамо шода шавад. Манамихел мулоим меша ин рости. Ана тамошобинон, манамихели аввал кетчупа болошта мешакам. Бисёр не камтарак мешакем. беҳад тӯноки бамаза мебиёя. Анами рецепт қати мулоим чанд рӯзеам иста сахт намешавам. хел мегири гарм мекунӣ, я мулоим гармам накунӣ, мулоимак меиста ягон хел вай намеша. Просто ами духовкаи мана вай листаш 4-кунҷа, агар формочкаи гирд доштам бод вайда накардам. Агар не гирдакаки вай мебиёя. Мана шакидем. ҳозир бошад помидоромона камтарак намак мекунем. бисёр не, эманами камтарак манамихел номаки намак мекунем ва яктаи манамихели мемонем. ана ҳозир каме сир болошта вай мекунем, аз тёрка мегузаронем. ман аз тёркаи вай калонаш мегузаронам. ҳам хел хушрӯ ҳам маҷош шуда шавад. ана акнун бошад. Калбасамона мегирем, мемонем болошта. Калбасамона тал задем ана михел. ҳозир боз сир мекунем. ана тамошобинон, ана михел сир кардамша. ҳозир яку ба духовка бо мемонем шада духовка то об шудану то анамин калбасаҳомон хушрӯ вай шудана, яъне мепазада, михел хушрӯ шуда мемонад, баъд мегирем. тамошобинон, ман инҷа дуюм питсама тайёр мекунам. айнан чӣ хеле ки якумаша кардам, дуюмашам. мана дӯстони азиз, мана питсаи мо тайёр шуд. ҳозир ман мебурам, нишон медиҳам ки чӣ хел шудааст. яку ман питса бурак надорам, оли мехарам, мегум ам хел аёдум мебурӯяд, лекин анам хел питса
пиццаи мо мулоими вай меша. Ягон чӣ намеояд, бигем ки сахт ё ки вай бадхӯр ё ки чӣ нест. мана анамихел пиццаи мо мулоим, манамихел дида истодаед, манамихел мулоим акай. Анамихелай шумо низ тайёр кунед ва ба ҳамин рецепт тайёр кунед, пушаймон намешавед, мулоим. ҳам пицца бояд тунну как боша вайш тесташ, анамихел тести туннуки, анамихел мулоим. Ина бинем, анамихел мулоима ин. ана духтарҷонам да пицца битум. Инам хел чоркунҷа мехраи. Хай иштиёи тамом мода. Хайр, то видеоҳои оянда. Ман инҷа бо дуюм ресша тайёр мекунам. Ана дида истодед чӣ хел мулоим. Анам хел мулоими вай ҳастин. мана дӯстон ин қисми дуюмам ва мехоҳам инҷа майонез истифода кунам. Майонеза ман мекунам ва маза мешава. Анам хел майонеза болошта вай мекунам. ана инҷа аллакай майонез шудаму болошта сир мекунам. тамошобинон, он шахсоне ки моро тамошо мекунед, раҳмат, ва он шахсоне ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, хуш омадед. Подписатсия кунед, лайк монед, дастгирӣ кунед канали моро, то канали мо низ пеш равад ва видеоҳои нав ба нав барои шумо пешниҳод кунем. ва боқии монда дар амони худо бимонед. Инҷа ман боз ном кардам. Манамихел хайр.